хушбахт нуриллоев ҳамроҳи бо се нафари дигар устодони ҷавони факултети телекомуникатсия ва технологияҳои иттилоотии донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бободжон Ғафуров дастгоҳи нави дастони тоза санитайзер плюсро ихтироъ карданд. Дастгоҳ дар муддати 3 ҳафта дар доираи лоиҳаи маҳфили инноватсионии факултет омода шудааст. То омода шудани таҷҳизот 500 сомонӣ маблағ сарф шуд. алҳол санитайзер плюс ҳамагӣ як адад буда барои таҷриба дар долони факултети телекомуникатсия ва технологияҳои иттилоотӣ гузошта шудааст. ҳар рӯз донишҷӯёни устодон ва меҳмонон пеш аз даромадан тавассути ин дастгоҳ дастони худро безарар гардонида сипас вориди бино мешаванд. таҷҳизоти безараркунандаи санитайзер плюс ҳаҷми ғунҷоиши маҳсулоти безараркунанда 3 литр мебошад. таҷҳизоти безараркунанда аз қисматҳои чип, боз блоки барқӣ, обкаш ва вақтсанҷ насб карда шудааст. ҳангоме ки истифодабаранда дасти худро бо таҷҳизоти безараркунанда мебарад, маҳлули антисептикӣ пошида мешавад ва дастон безарар мегардад. маҳфили инноватсионии факултет як сол аст ки фаъолият мебарад. дар ин муҳлат якчанд навгониҳо ихтироъ шуданд. ихтиёр сабуров сармуаллими кафедраи барномарезӣ гуфт ки ҳоло ихтироъоти навбатии санитайзер плюс дар арафи мукаммал гардонӣ қарор дошта ба он насби ҳароратсанҷиз пешбинӣ ва коркард мешавад. баклашка гиримагар моя мешад ҷошбе моя мешад насосаш ҳаст, яъне ки бо адамун вай фошкунанда об фошкунанда, яъне ки баъд мо ба нақша дорем бо ҳам тақчин кунак гиримамуна, яъне ки мебиёд бачаҳо ки дастша монда, яъне ки градусаш 36 бошад ки то 37 бошад, яъне ки ин зелёни нишон метад, сабз нишон метад ва ба рӯйхати ҳамун донишҷӯё ки гиримагар ҳамун табашон баланд анамуна то 37-36 ин мегзарад ва баландтароша худашпа, яъне ки сахтира мегирад. дар факултети телекомуникатсия ва технологияҳои иттилоотӣ бахшида ба эълон шудани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф тадбирҳои зиёде роҳандозӣ гардида истодааст. дастгоҳи нав баъд аз мукаммалшавӣ дар ҳамаи факултетҳои донишгоҳи давлатии хуҷанд гузошта хоҳад шуд. ба гуфти ихтироъкорон барои коркарди пурраи дастгоҳ 2 ҳафта муҳлат лозим буда номи нави он санитайзер про мешавад. яъне таҷҳизот дар як вақт 2 амалро иҷро мекунад. ҳам даст безара гардонида шуда ва ҳам ҳарорати бадани инсон санҷида мешавад. дар ҳолати баланд будани тасви бадани инсон дастгоҳ овози ҳушдоркунанда мебарорад. гулнора узоқова декани факултети телекомуникатсия ва технологияҳои иттилоотии донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бободжон Ғафуров зимни суҳбат баён дошт ки алҳол дастгоҳ бо қувваи барқ кор мекунад. дар оянда тасмим ҳаст ки ба он аккумулятор низ насб карда шавад. айни ҳол баъди муаррифӣ дар назди раёсати донишгоҳ тасмим гирифта шуд ки таҷҳизоти мазкур боз мукаммал гардонида шавад, яъне таҷҳизоти худкор бо чинкунанда, ҳароратчинкунанда пурра карда мешавад ва ин имкон медиҳад дар шароити бо назардошти шароити имрӯзаи ба вуҷуд омада, яъне дар шароити паҳншавии бемории сироятӣ ҷиҳати пешгирӣ кардани паҳншавӣ махсусан дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ки дар факултет аз он ҷумла як саҳми мусбӣ гузошта бошад. ҳамчунин ихтироъкорони факултет таҷҳизоти ба қайдгирии ҳозиршавии кормандон ба ҷои корӣ дар вақти муайяншударо сохтанд ки бо воситаи иззи ангушт кор мекунад. аммо дар шароити пандемия ба хотири сироят наёфтани устодон фаъолияти ин таҷҳизот муваққатан боздошта шудааст. айни ҳол дар факултет 10 лабораторияи компютерӣ, 2 лабораторияи системаҳои бисёршабакавии телекомуникатсионӣ ва 1 лабораторияи маҳфили инноватсионӣ фаъолият мебарад. ба озмӯишгоҳи инноватсионӣ ҷалби донишҷӯёни лаёқатманд дар назар дошта шуда, онҳо аз ҷониби устодони факултет пешниҳод карда мешаванд. қаҳрамони гузориши мо хушбахт нуриллоев мегӯяд ки ин охирин ихтирои онҳо набуда, тасмим доранд ки дар оянда намудҳои дигари дастгоҳро низ сохта ба истифода диҳанд. вазъияти ба амал омада ҷомеаро ҳушдор месозад то ба саломатии худ ва наздикон бетараф набуда ҳамеша навовар бошанд. гузориши Саид Мухтори Саид Анвар Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.